ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз душанбе 22 январ дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумот медиҳем ки $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин дӯстон 100 евро баробар ба 1192 сомонӣ. дӯстони азиз, ҳамчун бародарона хоҳарона дар видео лайк мемонем ба хотири дигарон ҳам дидан ва касое ки лайк мемонанд, подписатсия мекунанд. худованд аз шумо розӣ бошад. мегузарем ба курси рубл. 1000 рубл ба 123 сомонию 90 дирам баробар аст. ноумед намешавем, ба зудӣ рубл боло мешавад ба хотири оне ки курси доллар дар Россия боло рафтааст. мегузарем ба реклама. варикоз VNS пластир барои рагҳои варикозӣ ва сабукӣ дар пойҳо. маҳсулоти беназир бо таркиби табиӣ. рагҳои варикозӣ як бемории хеле маъмули рагҳо мебошад. барои кам кардани дар рафъи заифии пойҳо пластири мо кӯмак мекунад. варамро коҳиш медиҳад, девораҳои рагҳои хунро мустаҳкам мекунад, ба ҳаракати мӯътадили хун мусоидат мекунад ва усули истифода барияш хеле осон аст. барои маълумоти бештар ба рақамҳои 00333397 ва 934333397 занг занед ё ба директ нависед. варикоз VNS сабукии пойҳоро ҳис кунед. беҳтарин маҳсулот барои касое ки пойҳояшон дард мекунад. марҳамат метавонед харидорӣ кунед. касое ки дар қазоқистон ҳастед, 1000 тенге пули қазоқистон баробар ба 23 сомонию 83 дирам баробар аст. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомонӣ. хотиррасон мекунем. бародару хоҳарам ки мара гӯш доред, тамошо доред, якта лайк бимон, ягон ҷойти кам намешавад. просто як бародарона дастгириро фаромӯш накунед ба хотири дигаро дидан. ба касое ки пули Ӯзбекистон муҳимай, 50000 сумми Ӯзбекистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 44 сомониро ташкил мекунад. ва касое ки дар Хитой ҳастен, кору фаъолият доред, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. хуб дӯстон, ин буд хабари имрӯзаи мо. раҳмат барои касое ки лайк мондан ва подписатсия кардан ва интизори наворҳои нав ва хушхабарҳои нав ҳастанд. худоҳофиз то наворҳои оянда.